сандуқчаи зулбиё. силсила филми тасвирӣ. филми 10. Замин меларзад. Замин ларза. Не, замин ором аст. Ваф, ваф! Бежан, бедор шав, бархез! чӣ шуд? Бежан, имрӯз магар ид аст. Ҳама ба тарафи мағоза медаванд. аз зафташ ид аст. ҳасибча тақсим мекунанд. чӣ хел ид? чӣ хел ҳасибча? намедонам. баро зудтар худат бин. чаро истодаӣ? ба мо ҳамроҳ шав. бидав. чӣ гап шуд? ҳасибча тақсим мекунанд. кадом ҳасибча? фардо рӯзи дав аст. рӯзи саломатӣ. мо машқ мекунем. фаҳмидӣ? нафаҳмидам. рӯзи саломатӣ чӣ хел рӯз бошад? ман ҳам бори аввал мешунавам. дадаҷон, фардо ид будааст. рӯзи дав. ин чӣ хел ид аст? пагоҳ ҳама медавем. хурду калони шаҳр ба мусобиқа мебароянд. на танҳо мо, балки тамоми мардуми ҷумҳурӣ медаванд. дар хуҷанд, истарафшан, қурғонтепаву кӯлобу хорух дар ҳама ҷо мардум медаванд. касе ғолиб ояд, мукофот мегирад. фардо ман ҳам медавам. мукофотро мо мегирем. аз ҳама пеш мегузарему, рафта мукофотро мегирем. ваф! мумкин. лекин барои ин се шарти асосиро иҷро кардан зарур аст. одоб, интизом ва машқ. бе инҳо намешавад. чӣ хел одоб? чӣ хел интизом? бежан бачаи ба одобу бо интизом ку? ба одобу ба интизом инро ҳозир месанҷем. мана кати хобашро ба тартиб наовардааст. кӯрпаву болиштҳо паҳну парешон. бачаи ба одоб. аввал кати хобамро ба тартиб медарорам. ба тартиб даровардам. акнун ба одобу ба тартиб шудам. қариб писарам. акнун берун баро. варзиш мекунем. акнун баробари ман машқ кунед. яку дую сею чор шудем ба варзиш тайёр меҷаҳем дар ҷои худ болову поин зуд қатор шуда меравем қатор шуда медавем хобамон акнун парид навбати дастон расид яку дую сею чор мо бачаҳои ҳушёр панҷу шашу ҳафту ҳашт бояд хест бояд нишаст бори дигар меравем бори дигар медавем. офарин ба шумо. акнун навбати шустушӯй расид. рафтем. акнун мо ҳушёру тоза шудем. кани кӣ мегӯяд вақти чӣ расид? вақти наҳорӣ. ҳоло барвақт аст вафодор. баъди ҳушёру тоза шудан вақти салом гуфтан мерасад. ба дасту рӯи ношуста хоболуду ҳамёзакашон салом гуфтан нодуруст аст. кани ба якдигар салом гӯед. салом дадаҷон. салом дӯстони азиз. салом. ана акнун вақти наҳорӣ расид. наҳорӣ ки кардем, ман шуморо ба сайри варзиш мебарам. дадаҷон, варзиш ҳам сайр дорад? ба варзишгоҳ рафта сайр мекунем. барои чӣ? мо охир варзиш кардем ку? ба чарху фалак савор шавем беҳтар нест? ба чарху фалак ҳам савор мешавем. ура! лекин мо навакак варзиши сабук кардем. яъне хобамонро парондему ҳушёр шудем. шумо ки фарду ба мусобиқа меравед, бояд варзиши ҳақиқиро бинеду донед. бе варзиши ҳақиқӣ на медал мегиреду на мукофот. ба ту вафодор, фақат тамошои бозӣ бошад бас. ба варзишгоҳ меравем. албатта меравем.
шинос мешавем, машқ мекунем ва фардо ғолиби мусобиқа мешавем. Салом модарҷон, мо варзиш кардем. Салом, салом! Мо дастареямонро таза шустем. офарин ба шумо. субҳатон ба хайр бод. акнун биёед наҳорӣ кунед. акнун навбати кадом шарт расид? Навбати ба варзишгоҳ рафтан. ҳоло не, инашро ман медонам. мо бояд ба модарҷонамон ташаккур гӯем. охир модарам барои мо наҳории бомазза тайёр карданд. Рост гуфтӣ. Холаҷон, ташаккур ба шумо. Ташаккур модарҷон. ана дар ин ҷо одам чусту чолоку бақувват мешавад. мо дар ин ҷо машқ карда баъд ба мусобиқа меравем. ҳамин тавр дадаҷон? бале писарам. Сонӣ, медалу мукофот мегирем. медалу мукофот ҳам мешавад ба шарте ки нағзакак машқ кунед. вафодор, зуд ба назди мо биё. беадабӣ накун. Ман чӣ беадабӣ кардам? ту бояд аввал иҷозат пурсида баъд ба саф истӣ. Рост гуфтӣ. Амақҷон, ба ману Бежан иҷоза диҳед иштирок кунем? марҳамат. мо ҳамаро бо ҷону дил қабул мекунем. офарин ба шумо. ва бояд тазаккур дод ки имрӯз дар шаҳр наврасону ҷавонони тоҷикистон дар ин сар кардем. нуфус миёни писарону духтарон ширкат меварзанд. инҳоро бин вафодор, чӣ хел чусту чолоканд. Бежан, мо лоақал давида натавонистем. Давидан ҳам осон набудааст. ҳа, душвор будааст. пагоҳ чӣ кор мекунем? ноумед нашавед. машқ кунед, осон мешавад. аввал оҳистатар давед, баъд тезтар, баъд бо тамоми қувва. канӣ сар кардем. Аввал оҳиста равем, сони оҳиста давем, сони зудтар ва зудтар, сони аз ин ҳам беҳтар. Фардо мо хуб медавем, фардо ғолиб мешавем. Бежан, ҳаргиз якбора ва саросема надавем. зуд хаста мешавӣ. аввал хеле оҳиста, баъд ягон дақиқа андак зудтар, сони боз зудтар. ва ҳамин ки роҳ нисф шуд, бо буди қувват бидам. фақат ба пеш нигоҳ кун ва дигарон эътибор надем. сар кардем. Бежан, вафодор, ба шумо чӣ шуд? чаро ақиб мондед? афсӯс хоб будааст. натарс бежан, натарс. онче ки диррӯз пагоҳӣ шуда буд ба хотир биёр. одоб, интизом, варзиш ҳамаашро такрор бикунӯ ба майдон рав. ғалаба насиби ту мешавад.
خیر بیژن، خوش باش. салом бежан. вафодор ба варзишгоҳ ба дав меравем. магар ту фаромӯш кардӣ? бачаҳо, шумо ҳам дар ин дав иштирок карда метавонед. рафтем. давидем!